Салом YouTube, салом тамошобинон. Дарси дюйми компютерро ки вазифаи ҳар як қисми компютер дар алоҳидагӣ ном дорад, оғоз менамоем. Якум, блоки системавӣ. Блоки системавӣ ин қисми асосӣ ва зарурии компютер мебошад ки вазифаи асосии он тамоми қисмҳои техникие ки барои коркарди ҳама намуди ахборот, яъне ҳуруфи видеоӣ ва аудиоӣ лозим аст, дар худ ҷойгир намуда ҳама қисмҳои боқимондаи дигари компютер новаста аз он ки асосиянд ва ё иловагӣ дар он тавассути ноқилҳои махсус пайваст карда мешавад. Дуюм, монитор. Монитор яке аз қисмҳои асосии компютер ба ҳисоб рафта вазифаи он тамоми амалиётҳое ки дар дохили блоки системавӣ иҷро мегарданд барои истифодабаранда дар экрани худ ба намоиш барорад. Сеюм, клавиатура. Клавиатура яке аз қисмҳои асосии компютер буда вазифааш ин мебошад ки истифодабарандаи компютер тавассути он ҳама фармонҳои заруриро амалӣ мегардонад. Барои дар барномаҳои таҳриргарони матнӣ бошад вазифаи асосии ҳуруфчинӣ ва ҳуруфчинии рақамиро иҷро менамояд. Чорум, мушак. Мушак қисми иловагӣ ва ёрирасони компютер буда вазифаи асосияш барои иҷроиши фармонҳои истифодабарандаи компютерро тезондан ва осонтар гардонидан мебошад. Панҷум, колонка. Колонка ин қисми иловагии компютер буда вазифаи он баровардани садои ахборотҳои аудиоӣ мебошад. Шашум, принтер. Принтер ин қисми иловагии компютер буда вазифаи он аз дохили компютер ба чоп баровардани ахборотҳои матнӣ ва расмҳо мебошад. Ҳафтум, сканер. Сканер ин қисми иловагии компютер буда барои матн ва расми дар коғаз чопшударо ба таври электронӣ ба компютер дохил кардан хизмат мерасонад. Дар дарси сеюм бо шумо дар бораи тарзи дурусти ҷамъкунии қисмҳои компютер суҳбат хоҳем кард. Барои дарсро тамошо карданатон миннатдорам.